тоҷикистон агентии давлатии назорати молиявӣ дар боло фасодро пайдо накард. ҷабборов дар байни қирғизҳо ва русҳо фарҳанги муштарак пайдо кард. дар тоҷикистон андозҳо меафзоянд. дар соли 2020 агентии назорати давлатии молиявӣ 811 санҷиши молиявӣ гузаронидааст, ки дар натиҷаи он ба маблағи умумӣ 348.8 миллион сомонӣ зарари молиявӣ ошкор карда шудааст. дар ин бора дар нишасти матбуотӣ рӯзи 16 феврал хабар дода шуд. дар як соли охир 2092 ҷинояти андозӣ ва иқтисодии коррупсионӣ муайян карда шуд. 761 нафари онҳо ҷиноятҳои вазнин мебошанд. дар маҷмӯъ дар тӯли соли гузашта 705 парвандаи ҷиноӣ боз шудааст, ки 546 тои онҳо тафтишоти пешакиро ба анҷом расониданд. аз рӯи натиҷаҳои санҷиш ва тафтишоти парвандаҳои ҷиноятӣ 881 нафар ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуда, 196 нафар аз вазифаҳояшон сабукдӯш карда шуданд. раёсат шумораи зиёди ҷиноятҳои коррупсионӣ аз ҷониби шахсони мансабдори мақомоти худидоракунии маҳаллӣ 177, дар бонкҳо 163, маориф ва илм 136, тандурустӣ 104, кишоварзӣ 101 ва ғайра сабт кардааст. бояд қайд кард, ки агентӣ дар зинаи олии қудрат ягон ҷинояти коррупсионӣ пайдо накард. танҳо бо ифшои ҷиноятҳои поёнӣ маҳдуд шуд. 25 years and we are very grateful and honored. ёдрас мекунем, ки тибқи маълумоти созмони байналмилалии мубориза бо коррупсия Transparency International дар соли 2020 тоҷикистон дар индекси ҷаҳонии дарки коррупсия дар мақоми 149 ҷой гирифтааст. бояд қайд кард, ки ба гуфтаи нозирон фасодзадатаринниҳодҳои давлатӣ ин вазорати корҳои дохилӣ, кумитаи давлатии амнияти миллӣ, додситони куллӣ, мақомоти судӣ ва албатта худи агентии назорати давлатии молиявӣ дар ҷойи аввал мебошанд. С Россией отличные отношения сейчас. Президенти навинтихоби Қирғизистон Содир Ҷабборов дар арафаи сафари худ ба Русия бори дигар бо навиштани мақолаи бо номи «Риштаҳои иттифоқӣ» садоқати шадиди худро ба Кремл нишон дод. хадамоти матбуоти президент хабар медиҳад, ки рӯзи 19 феврал он дар рӯзномаи ҳукуматии Слова Киргизистана чоп шудааст. Содир Ҷабборов дар мақолаи худ дар бораи ҳузури эҳтимолии баъзе фарҳанги муштарак дар байни халқҳои Қирғизистон ва Русия менависад, аммо бидуни мушаххас кардани он ки маҳз чӣ чизи муштарак пайдо кардааст. дар таърихи муносибатҳои байни халқҳои қирғиз ва рус ҳеҷ гоҳ чунин мушкилоте набуданд, ки барои бегонагии тарафайн замина фароҳам оваранд, менависад Ҷабборов. бидуни ба инобат гирифтани истилои дарозмуддати бераҳмонаи Қирғизистон аз ҷониби Русияи подшоҳӣ ва шӯравӣ, инчунин вайронкунии оммавии қоидаҳои ҳуқуқи муҳоҷирони меҳнатӣ аз Қирғизистон, ки имрӯз дар Русия арзӣ вуҷуд доранд. самти баланд бардоштани иттифоқи муносибатҳо ва шарикии стратегӣ бо Русия ба манфиатҳои миллии Қирғизистон ҷавобгӯ мебошад. мо мутмаинем, ки барои таҳкими ҳамкориҳо алтернатива вуҷуд надорад ва ин самт дар сиёсати хориҷии ҷумҳурӣ ҷойи калидиро ишғол мекунад. боварӣ дорам, ки сафари дар пеш истода ва таҳкими муносибатҳои байни кишварҳои мо ва рушди ҳамкорӣ дар тамоми соҳаҳо мавриди таваҷҷӯҳ мусоидат хоҳад кард. бо шавқ менависад Ҷабборов. Мы будем продолжать дружить с Россией. Без России мы должны это открыто признаться, без России нам будет тяжело. ёдрас мекунем, ки Ҷабборов аз президенти нахустини Қирғизистон нест, ки ба шарофати ба ӯ қудрат бахшидан ва ба умеди нигоҳ доштани он садоқати бебаҳо ба мустамликадории Русия дар Осиёи марказӣ нишон медиҳад. кумитаи андози Тоҷикистон арзиши патентро барои соҳибкорони инфиродӣ ба 9.4% афзоиш дод.
вазорати молия ва кумитаи андозӣ назди ҳукумати тоҷикистон фармони муштаракро дар бораи индексатсиякунии нархи патент ба имзо расониданд. мутобиқи фармони нав арзиши патент барои соҳибкорони инфиродӣ ба 9.4% афзоиш меёбад. индексатсияи арзиши патент барои соҳибкорони инфиродӣ дар тоҷикистон ҳамасола бо назардошти сатҳи таваррум барои соли гузашта сурат мегирад. фармоне ки 11 феврал дар рӯзномаи махсуси кумитаи андоз боҷу хироҷ нашр шудааст гуфта мешавад, ки он пас аз як моҳи интишори расмӣ, яъне 11 марти соли 2021 эътибор пайдо мекунад. бояд қайд кард, ки 65% буҷаи давлати кишвар аз ҳисоби андозсупорандагон ташкил карда мешавад, дар ҳоле ки сатҳи андоз аз даромад дар кишвар хеле баланд аст. иқтисодшиноси тоҷик Пайрав Чоршанбиев рӯзи 7 апрели соли 2019 дар мусоҳиба бо Радиои Озодӣ гуфт: меъёрҳои андоз дар муқоиса бо дигар кишварҳои ҷаҳон воқеан баланданд. инро ҳамасола созмонҳои мухталифи бонуфуз, алалхусус Бонки ҷаҳонӣ ва дигар рейтингҳои байналмилалӣ тасдиқ мекунанд. ҳиссаи андозҳо ва дигар пардохтҳои ҳатмӣ дар фоидаи ширкатҳои миёна 67%-ро ташкил медиҳад, яъне аз 100 сомонии ба даст оварда шуда 67 сомониро соҳибкорон маҷбуранд ҳамчун андоз пардохт кунанд ва бо 33 сомонии боқимонда қаноат кунанд. дар чунин шароит табиист, ки тиҷорат ба нокомӣ маҳкум мешавад, агар ин албатта тиҷорати қонунӣ бошад. ҷолиби диққат аст, ки ширкатҳои бузурге, ки бо режим алоқаманданд, хоҳ хусусӣ бошанд, хоҳ давлатӣ, аксар вақт аз супоридани андоз озод карда мешаванд, ё ин ки қарзҳои андозашон хеле калон аст. масалан, роҳбари кумитаи андозӣ назди ҳукумати Тоҷикистон Нусратулло Давлатзода 18 феврал дар як нишасти матбуотӣ гуфт, ки ҳаҷми қарзҳои андоз дар ҷумҳурӣ дар давоми соли 2020 303 миллион сомонӣ афзуда аст ва қарздорони асосии Тоҷиктелеком 86 миллион сомонӣ, нерӯгоҳи барқи обии Роғун 67 миллион сомонӣ, ширкати алюмин барории тоҷик 38 миллион сомонӣ, Сангтӯда 36 миллион сомонӣ, фурудгоҳи Душанбе 31 миллион сомонӣ, Талко Ресурс 17 миллион сомонӣ, Алюмин Сохтмон 16 миллион сомониро ташкил медиҳанд. У нас высокие налоги, это раз. Второе, очень трудно открыть предприятие, это два.